Ассалому алейкум, бо шумо ман Карима Нигина. Тарзи заказ задан аз приложение Faberlic. Ана ин нишонаи сурхро зер карда ба лични кабинетамон ворид мешавем, профил ва аз ин ҷо тугмаи вайти аст. За регистриратсия зер намекунем, чунки мо аллакай регистратсия шудагем барои ҳамин вайти. Дар ин ҷо ҳар кас логин ва ключи худашро менависад ва ҳамун номер покупати, регистратсион номер, ин ҳамун логину пароли худамон аст. Мана дар омадем, мана инҷа мизи кори мо аст. Мои заказы, мои покупки, ҳар як ҳамин категория, яъне вазифаи худро иҷро мекунад, оста-оста шинос мешавед. Акнун биёед ба аввало корзина, ҷои асосие ки мо бояд корумонро оғоз кунем. Дар ин ҷо мо бояд пункт выдачи, яъне ҷое ки мо заказамонро рафта мегирем, онро дуруст интихоб кунем. Анакун анамин плюса зер мекунем аз тарафи рост. Дар ин ҷо самовывоз, продолжить, аз поин кнопкой зер мекунем и выбрать из списка. Так, дар ин ҷо выберите страну. Дар ин ҷо акнун диққат диҳед, яъне мо бояд давлатеро интихоб кунем ки мо дар он истиқомат мекунем, ё ин ки ба давлате ки мо заказамонро равон карданем. Маъна ин бо ин давлатҳо Faberlic ҳамкорӣ мекунад ва ба ин давлатҳо метавонем заказ равон кунем ё аз ин давлатҳо кор кунем. Анакнун дар ин ҷо выберите город гуфтагӣ аст, яъне ин рӯйхати шаҳру ноҳияи калони Тоҷикистон аст. Агар ки шаҳр ё ноҳияи шумо дар ин рӯйхат набошад, ман дар боло сатри найти город ҳаст, дар он ҷо номи шаҳрамонро менависем. Масҷо мисол, ёфта дод, дута пункт выдачи аст ва дар ин ҷо аҳамият метиҳем, суруғаша мебинем ва ҷойҳои шинохта, бисёртар дар ҷойҳои шинохта ҷойгир ҳастанд. Пеши бозор ё стоматология дар ин ҷо ҳаст. Акнун биёед ман аз рӯйхати будагиам як пункт выдачиро интихоб мекунам. Ин регар аст. Ба он ҷо заказ мезанам. Интихоб кардам. Акнун биёед аз поён мана бо меню дорем. Ба онҳо даромада каме шинос шавем. Меню главное, инҷа ин саҳифаи маълумотдиҳанда аст дар бораи аксияҳо, новинкаҳо. Так, товар, инҷа ҳамаш категория қатъи ҷудо шудааст. Макияж, парфюмерия, там уход, то есть дар ҳар як категория маҳсулоти худаш ҳаст. Каталоги дароем, агар ин каталоги ҷори аст, электронӣ аст, метавонем бо ин кнопка скачать кунем. Расми даркориамонро ки бо ин бо ссылка поделиться кунем, яъне электронный каталог. Дар ин ҷо ба категория аксия аҳамияти ҷиддӣ метиҳем ва ҳатман бояд дароем аксие ки дар омадем. Дар ин ҷо нишонаҳои промо ҳаст ва хеле сурати коробкача. Анакнун ино чӣ маъно доранд? Ҳозир дар омада мебинем. Биёед аввал шинос шавем. Продукт, яъне дар бораи маълумот ва ҳаҷмаш дар он ҷо нависта шудааст. Албатта бинед состав, яъне таркибаш, как применять, тарзи истифода бараш ҳамаш нависта шудааст. Ва баъд аз он отзывы, яъне мненияи одамон. Анакнун инҷа аҳамият метиҳем, агар ки мо дута аз ҳамин серия гирем, то 55% арзон мегирем. Кадом артикулҳо мо ҳамроҳи ин гирифта метавонем, дар ин ҷо нависта шудааст. Акнун ҳозир инро ман ба корзина добавить мекунам. Аҳамият диҳед ки нархаш 50 сомон аст. Акнун ман якта спрей пятновыводителя добавить мекунам. Инам ҳам аксияда хуш, артикулаш ҳамонҷо хуш аст. В корзину нархи 22 сомон 90 дирам. Анакун баъд аз корзина добавить кардан, дута добавить кардем аз як серия ва корзина медорем. Бинед ки нархҳошон иваз шуд, яъне арзон шуд, 12 сомон ва 34 сомон. Ҳамин тавр мо метавонем дигар чизҳоя, мана мисол парфюмҳои манозир добавить мекунам. Нархҳои инам 50 сомон буд. Баъда ки дута добавить кардам, бинед ки 34 сомону 70 дирам шуд. Анакнун мо чӣ тавр маҳсулотро ҷустуҷӯ мекунем, мекобем аз рӯи серияш, мисол серияи Lancelot дар сатри поиск навистам, ёфта дод. Аҳамият ин ки мо дар менюи товари поён интихоб карда шудааст. Ман шампуньро ба корзина добавить кардам. Дальше метавонем аз рӯи артикул ин коди ҳар як маҳсулоте ҳаст ки мо онро бо осонӣ ёфта метавонем. 3321 навистам, яъне ин коди ин духи пуртужур аст. Метавонем ба корзина добавить кунем. Акнун корзина гузаштем. Бинед дар ин ҷо шумораш якто плюс минус, яъне плюс ин шумораша зиёд мекунад, минус ки зер кардем, яъне шумораша кам мекунад, ёки умуман корзина удалит мекунад. Акнун мегузарем ба кнопкаи продолжить, пахш мекунем ва ба саҳифаи аксия мегузарем. Инҷа бинед ки ҳар як категория ҷудо кадом маҳсулоте ки дар аксия ҳаст, то расмаш ҳаст. Аз тарафи дасти рост мана категория дорем, метавонем бо ин рӯйхат истифода барем, яъне осонтар аст.
бинед бонус каталоги программа распродажи Faberlic Drive пакеты. Дар кадомаш ки дар курс медароем, хай биёед ваш бонус дароем. Ин маҳсулотро одамо бисёр харидорӣ кардагиянд. Хит-продаж. Ана инҷа любой шампунь эксперт, яъне агар дар корзинаи мо аз 75 сомон маҳсулот дошта бошад, то ин шампуньҳо 55% арзон дода мешавад. Выбрать карда, тук мы применить аз поён зер мекунем ва дар корзинамон медарояд. Так, дальше мезон инҷа туш аст, инҷа зубная паста аст, медароем, мебинем, шинос мешавем, бо нархҳо дохил мекунем. Ин яъне нишонаи удалит аст. Шампунеро ки добавид карда метавонем аз инҷо удалит кунем. Дар инҷо бошад диққат мекунем, ки инҷа ҳама шарташ нест, ки барои чӣ ин туш бонус дода мешавад, ё ин ки паста дар корзина чӣ қадар мо бояд яъне пул дошта бошем. Аввал нас хонда, баъд дар корзина добавид мекунем. Поён ин каталоги маълум аст. Дар инҷа наборам ҳаст, каталог 5 штук дорад, 5 дона. Дальше ви программа ин касоне ки 100 баллӣ мекунанд. 100 балл карда мо 70% скидка дорем ва 50% скидка дорем. Ҳозир нишон медиҳам барои чӣ ба кадом маҳсулот мо ин скидкаҳоро дорем. Набинед инҷа новинкаҳои каталоги ояндаро мо пешакӣ харидорӣ карда метавонем. Акнун виб даромадам, скидка 70%. Бисёртар беҳтар фоидаовар аст ки мо парфюм гирем дар ин скидка. На парфюмеро навада навистам. Бровард мебинем нархош кадомаш ки дар кор шуд. Боз выбрать карда, применить карда дар корзина дохил мекунем. Сабабе ки ман ба дохили Викинг дар кор аст, ман кодаша задам 3236 артиклаша нефтадод 93 сомон. Акнун ин скидка 70% аст, мана 50% скидка ин барои каталогҳо мебошад, яъне каталогҳо 50% арзон гирифта метавонем, ё ин ки 50% пробни гирифта метавонем, ки бинед инҷа нархҳо 2 сомон, 4 сомон, 3 сомон на метавонем харидорӣ намоем. Ино барои касоне ки 100 балл мекунанд. Так, биёед бо аксияи дигари шинос мешавем. Дар инҷа бо распродажа, дар инҷа дар омада бинед. Круиз по скидкам, нархҳои дидед, махкул кардед, выбрать применить. Боз дар ҳамин распродажа ҳаст остатки сладкие. Мана дар омадем, мебинем, нархҳо қади шинос мешавем. Faberlic Drive ина ба он касоне ки 100 баллӣ мекунанд. Дар инҷа бисёр имкониятҳои нағз дорад. Бо нархҳои махсус монанди антипреспирант дода мешаванд. Розыгрышҳои зиёд дорад. Так, пакеты, хай дар инҷа пакетҳо аст. Так, мебинем, махкул кардем, добавид мекунем. Так, акнун ҳамаша ки дида бромадем, шинос шудем. Акнун бинед ки дар инҷа мо фақат он чизое ки аксионер аст, худи корзинаи мо намебинем. Назад мегузариму, дар инҷа он чизеро ки мо добавид кардем аз аксия, дар инҷа уже бо ҳамон нархҳои арзон, бо аксиони нархҳо дида метавонем. Мана ин программа қати ман нагирифтагиам, ҳамаш ҳаст. Акнун яке ман бодомо ягонча фаромӯш карда бошем, аз ҳамин ҷо мо метавонем ин кнопкаи поиск аст, зер карда дар инҷо чизи дар кориамонро мисол ман дезодоранта фаромӯш кардам, дезодорант менависам, рӯйхати дезодорант мебарояд, дар кориша ёфта дар корзина, мана аробача зер карда дар корзина добавид кардам. Ана акнун мана корзинамон тайёр, дидем ҳамаш дуруст ва продолжить. Инҷа зер мекунем аз поён ва моро боз ба саҳифаи аксия мегузаронад. Инҷа мо дига ҳечи добавид ки намекунем, оформить заказро пахш мекунем. Акнун дар саҳифаи оформить заказ мо дар инҷа получатель дорем ва получатель Каримова Нигина бо номери телефони ман аст. Агар ки закази шумо ба Россия равон карданӣ бошед, хайр аз пункти Faberlic ба дигар ҷоҳо номери телефони российскиро дар кор аст, ки дар он смс бо код получения меояд, ки мо онро дода баъд заказамонро гирифта метавонем. Так, аз ин саҳифа назад мекунем ва дар инҷо ан инҷоро агар зер кардем, дар инҷо мо чӣ қадар балл дорем, шумора, ҳаҷма, худи рӯйхати гирифтагиамон ҳаст. Акнун дар инҷо мо дорем цена каталога ва цена каталогаамон бояд на кам аз 225 сомон бошад. Агар ки шумо якум бор заказ карда истед ва мехоҳед тӯҳфаро гиред. Агар хоҳед ки ин тӯҳфаҳоро бо нархи арзонтар гиред, то закази шумо бояд 227 сомон ёки 550 сомон харидорӣ кардед. Наборҳо 15 сомон ёки 45 сомон мегиред. Дар ин ҷалакай чек аст, яъне нархи доставка ва пули умумӣ ки мо бояд онро пардохт кунем. Дем оформить заказро пахш мекунем. Закази мо оформит шуд. Дар боло мо дорем қаламча ва нишонаи удалит ки зер кардем ёки измин ки зер кардем, метавонем ягон тағйирот илова кунем. Биёед мегузарем бо
профил мои заказы. Аз инҷо мо закази кардагиамро дида метавонем ва агар ки закази мо дар статуси готов сборки бошад, мо метавонем онро иваз кунем, яъне ягон чизи дига илова кунем, ягон чиз бо дохил кунем. Аз боло бинед ки мо қаламча дорем, қаламчае ки пахш кардем, метавонем ҳамашро ба корзина баргардонда ягон чиз дига илова кунем. Аз ҳамин ҷоям мо метавонем оплатить кунем. Ҳозир агар ки так назад кунам инҷа, так мана оплатить чӣ тавр мекунем? Прямой через исхата онлайн ё ин ки тариқи исхата терминал ва онлайн ё ин ки алиф ба ҳамин счёти Фаберлик пул гузаронда заказамонро оплата кунем. Раҳмат барои диққататон.